Салом, тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали Арзанда. Ҳозир ман дар бозори Панҷшанбе қарор дорам ва хостам ҳамроҳ каме бозори Панҷшанбе нарху навоша пурсем, кани чанд сум ҳаст, умуман ҳама чиша мебинем, кани чанд сум ҳаста дар ҳамин фасли зимистон, аз маҳсулоти хӯрока сар карда то пӯшокаву ва дигару дигараш. Рафтем. Ин лимоно чанди? Лимоно 12, 10, 11, 13. Аҷоиб кардагӣ. Ино фурӯшияно? Чанд суми ино? Алишман? Асал. Чанд суми инотон? Ин ҳамин пакеташ ка чӣ мефурӯшед? Бо мафта мехоҳ фасон карда мондем. Чанд сумия нархош ҳамин гуфте? 150, 140. Плюсим 140, 130. Нахай 25 сомон, 60 сомон. Олим 30 сомон. Фаҳмо. Ва инаш пистаи тоза кард. Ин писти тоза кардагӣ, ин чанд? 250. 250 сомон. Хушрӯ кардин. Ман дидам хушрӯ карда мондагӣ ҳамаша. Нархош ман ҳатто ҳастанд. Чормағз 70 сомон. Ман ранги торт бар ин кардагӣ. Хуб, мерем давомаш. Ин тарбуз харбузатон чанди айшмо? Чанди? Тарбуз 30 сомон. Харбуза чӣ? 40 сомон. Дар зимистон тарбуз харбуз мана марҳамат. Мана ин нонои бинен чӣ хеле хушрӯ, бодом мондагӣ. Помидор бодринга пурсидан дар кор. Чандин помидоротон? 16 сомон. Анор чӣ? А? Анор? 16 сомон. Килош? Ҳам помидор, ҳам бодринг, вай анор 16-и? Лимон агои 13 сомон. 13 сомон лимон. Инҷаша низ пурсем. Помидор ва бодаринг мана. Ин помидор бодаринготон чанди? Бодринг 10 сомон, помидор 15. Раҳмат. Не, не, бехавотир. Кабутиҳо чанди? Кабутиҳо арзон, 2 сомонӣ, 5 сомон. Ин пиёз донаш авай 5 сомон? Чақадар хушрӯ. Ин болгариё чи? Болгари зард, сурх. Ай шумо ҳам? Ино чанди болгариё? 40 сомон килош. Инҷа болгари зард, сурх, сабз 40 сомон. Ман инҷа брокколию, цветная капуста, ҳам хеле чизо. Ино чанди брокколи? Килош 28. Ин цветная чи? Килош 4 сомон. Ман ин сирхаш? Ваяш чи? Сафедаш. 28 сомон килои брокколи. Ин тарафи дига ҳеча нест. Равем. Тамошобинони гиромӣ, инҷода имбир нависондагӣ мона. Ин ай ки имбир? Ай шумоя чандия? 85. Килош 85 сомон имбира. Як килош 85 сомон. Аҷоиб буд. Ин мандарино чи? Мандарин 10 сомон. Чанди бананотон? 3. Донаш 3. Шумо мехаред? Не. Ҳа. Мегӯянд ки шумо мехаред? Ман гуфтам не, ман намехарам. Мегӯянд ҳа, чарх зада мегарден. Ҷо бодринг ва яшкати мондагӣ. Мана. Гап занен, чанди пиёзотон хола? Пиёзамо мана 1.5 сомон, 2 сомон, 2 сомон арзон мешавад. 1 сомону 70 грамм. Пиёзи сурх мана аз ҳисоби доругиш, аз ҳисоби шамолимиш ва доругиш 5 сомон. Аз чори метим. Мана свеклаҳо арзон, шалғам, ҳама чиз арзон. Пиёзи куҷо? Инҳо пиёзҳои нав инҳо. Пиёзи нав. Раҳмати калон хола. Раҳмат, раҳмат хола. Тамошобинони гиромӣ, инҷа мехоҳам нархи чеснока пурсем мебора. Ассалом. Чеснокотон чанди хола? 28 сомон. Ай 28 сомон сар мешавад? То чанд сомон? То 20 сомон манаш. Ин тоза кардагиш чи? 25 сомон килои тоза кардагиш? 24 ҳам мешавад. Манам. Раҳмат. Бая бора баромадан да ҳамин нархи лаблабуя пурсем. Ин соҳибаш набуда ё шалғам кати? Ин чанди хола ай шумо ҳан ино? Шалғам 2 сомон. Вай чи лаблабу? Ҳамаш 2. Турбашам 2 будаги. А? Не, видеосъёмка кардаиста. Ҳа, YouTube. YouTube. Ҳа. Ман инҷа лаблабуи. Ҳа? Ҳа? Шумо съёмка кунам? YouTube, интернет. Ман инҷа картошка 3 сомон, лаблабуи ширини, нағзи. Турб чи? 1.5 сомон. Шалғам. Ҳамаш 1.5 сомон. Фаҳмо. Шумо? Мана гап занем. Гап занем, чанди ин турбутон? 1 сомонӣ? Нағз мана. 1 сомон. Ин тараф, ин тараф арзонтар. Барои чи ай шумо 1 сомон? Мо дуздон мегӯем. Фаҳмо. Раҳмати калона барори кор. Ин ҷоруботон чанди? 17 сомон ҷоруб. Ин испан чи? Се сомон. Ин дукони гӯшти шумо? Гӯшташон чӣ қадар хуш ашма? Чанди ин гӯштотон? Ба фикрам намехоҳанд гап задан. Биёем худтараш равем. Инҷода тамошобинони гиромӣ равғани хазару равғани гову ҳам хеле чизҳо мефурӯшанд. Ҳозир мехоҳам фаҳмидан, ки чанди маргарин барои хамири варақин, мана як килош 20 сомон, маргарин барои крем 17 сомон. Ин рӯғани гов ино чанди, хола? Ман инҷода ино рӯғани гов мебошанд, беҳад барои самбуса нағз. Болотар меравем, мепурсем кани, барои ки ино ҷавоб надоданд. Асаб ин рӯғани хазар чанд? Гов чӣ? Иха қимат шуда, 15 гирифтам ку ман тобистон. Барои чӣ қимат шуда ихе? Не, ман блогер. Рӯғано чанди? 88 сомон. Арзони арзонаш. Арзонаш ай 85 то. Ин рӯғани ширин кардагӣ, ноширин? Ин мурғо чӣ? Вай, чӣ мегӯянд, окорочкаш 24 сомон. Раҳмат. Хуб, тамошобинони гиромӣ, инҷа бинед чӣ қадр салатҳои хушрӯ кардагӣ, салатҳои бамаза. Ин салатотон чанди? Ҳамаша нархша мегуфтед, нақл мешуд бо. Инҷа помидори сабз, пиёзи анзур, салёнӣ. Чанди ино? Ин 10 сомон. 25 сомон. 10 сомон капуста. Сабзигина нагуфтен? 10 сомон. Ин фунчозашона меояд. Инаш чӣ? Ин ишкамба. Инҷа чӣ хел хушрӯ карда тайёр кардагӣ. Халадес чӣ? Килои халадес 29 сомон. Мана. Раҳмати калон, а? Ман инҷа ҷои порошоку, собуну ҳам хел чизо омадем. Съёмка мумкин нест? Ин ваётон чанди? Ман ҳамино ҳамаш. Ин мавиз чӣ? Тоза кардагиш? Ваяш чӣ? 35 сомон. Инҷа хушрӯ карда чиндагӣ ҳамаша. Мебини ҳавасат мерад. Инош чанди, хола? 150. Мана ин бодом. Ин финики чанд? 25 сомон. Як пачка финик 18 сомон. Мана супер насадагӣ бо. Ман инҷода пирожниҳои хушрӯ мондагӣ, ҳатто нархҳош нависондагӣ аст, тамошобинони гиромӣ. Ин килош 25 сомон, 17 сомон. Боварӣ дорам, ки шумо низ дидестед нарху навоша, фақат манам ҳала съёмка мекунам. Чӣ хел хушрӯ кардагӣ. Пахлава, наш рулет, трубочка. Инҷода болашта бошад печениҳо. Не, не, бехавотир, хола. Ҳамин печениҳошон чӣ хел хушрӯ. Интернет ба мепартом, аз шумо омада харид кунанд гуфтестам. Маҳалаш. Мана инҷода печеньеҳои нағзам доштия, нархушам гӯена хола. Пряник чанди? Пряник 12 сом. Ин 28, ин 32, ин 33 ва як 30. Инҳо ҳамаш ҳаждаи. Ҳамаш ҳаждаи. Ман ин ва ё чи булочкаҳо? Як сомону 50 дирам. Инҳо 22. Килош 22 сомон. 17 сомон. Нош 22 сомон. 30 сомон мана. Чӣ хел хушрӯ, ҳамаш аппетитный. Хлеб чанд? Хлеб яку эдуну. Раҳмати калон, а хола. Мана ай панҷшанбе ай ҳамҷо омада харидорӣ кунем, тамошобинони гиромӣ. Анҷо бо булочкаҳо доштиян. Мана ай як тарафаш дидам. Ин 4 сомон, ин 3,5 сомон, инҳо 2,5 повидлашай, ин ириски чӯмоқашай. Инош повидладор. Инам 2,5. 2,5 сомон мана инош. Ин сосиска 2 сомон. Инҳо ҳамаш 1,5. Ин қаймоқи пуштранги ватрушка творог. Ин ирискадор. Инаша охиронаша. Инам 2,5 ва инаш ириски чӯмоқашай 3,5. Ба мазза. Раҳмати калон, а хола. Гирифтам ку якум аввая гирифтам. Раҳмати калон, а. Чӣ хел нағз, як хел одамон хел хушрӯ карда мефаҳмонанд, мефаҳманд, нарху навоша низ мегӯянд, а як хел одамо сур мекунанд. Ман инҷо тамошобинони гиромӣ ҷои вай колбасаву сыру ҳамхелаи ҷоҳо омадем. Мағозаи ман инҷо мағозаи Файзи Расул аст. Ман фақат ай ҳаминҷо мехарам, бисёр вақт, бисёр вақт гӯям. Ман инҷо ҳама чизошон нарху навошон навиштагӣ. Инҷо майонез, пешпеши соли нав ман инҷо майонез 16 сомон, 17 сомон. Тухм, хушрӯ карда гӯшти мурғ мондагӣ. Халадис хушрӯ карда мондагӣ гӯшти мурғ. Хоб. Манҷо шкатулкачаҳои чӣ хушрӯ. Ман аввай магазинда ман ай шкатулкача дидам, 320 сомон. Беҳад хушрӯчаки. Аҷоиб буд. Ман ин рангаш беҳад хушрӯ, бо ин ранги сейф барину вай монанд дорад. Кодуам хеле чӣ дорад. Ман иноша дидам чӣ хел майдача.